шуруъ аз 1 январ равзанаи гузариши футболбозон расман оғоз гардида он то 5 марти соли ҷорӣ идома мекунад. Дар ин давра дастаҳои Лигаи олӣ бозигарони навро ба ҳайати худ ҷалб менамоянд. Барандаи нишонҳои биринҷии чемпионати Тоҷикистон Бошгоҳи Равшани шаҳри Кӯлоб низ бозигарони навро ба ҳайат ҷалб намуда, ҳамзамон бо як қатор футболбозони калидии худ шартномаро тамдид кард. дастаи равшани шаҳри Кӯлоб аз идома додани ҳамкорӣ бо ҳимоятгари канорӣ Сорбон Ғиёсов иттилоъ медиҳад. ёдовар мешавем, ки дастпарвари футболи ноҳияи рӯдакӣ Сорбон Ғиёсов соли гузашта аз дастаи кӯктоши ноҳияи рӯдакӣ ба дастаи равшани шаҳри Кӯлоб гузариш намуда, давоми мавсими сипаригардида дар ҳайати асосии даста мавқеи худро мустаҳкам намуд. Ин футболбоз тавонист, ки бо бозии зебову муҷаллои худ дар чемпионати Тоҷикистон, ҷоми Тоҷикистон 2024, Лигаи қаҳрамонҳои Осиё 2 ва ҷоми Инапром 2024 хуб ҳунарнамоӣ намуда мавқеи худро дар ҳайати асосӣ мустаҳкам намояд. Шартномаи ҳамкорӣ бо Сорбон Ғиёсов ба муддати 1 соли дигар тамдид шуд ва ин мавсим низ мо ӯро бо пироҳани равшани шаҳри Кӯлоб хоҳем дид. ҳамзамон нимҳимоятгари дастаи мунтахаби ҷавонон Масрур Қиёмиддинов низ шартномаи ҳамкориро боз ҳам бо дастаи равшан барои 1 соли дигар тамдид намуда, инак соли сеюм аст, ки баъди бозгашт аз чемпионати Беларусия дар ин даста боқӣ мемонад. Масрур Қиёмиддинов дар миёнаи майдон ба ҳайси нимҳимоятгари такягоҳӣ ва дар баъзе маврид ба ҳайси нимҳимоятгари ҳуҷумкор низ дар дастаи равшан майдондорӣ намудааст. тавре аз саҳифаи расмии дастаи равшан иттилоъ доданд, Масрур Қиёмиддинов низ барои 1 соли дигар шартномаро бо дастаи равшан тамдид намуда, ӯ низ ба ҳайси бозикуни асосӣ дар мавсими ҷадид майдондорӣ хоҳад кард. дар ин миён футболбози ганагии дастаи равшан Самуэл Офоре, ки ҳанӯз соли 2022 бо дастаи равшан шартномаи ҳамкорӣ ба имзо расонида буд, инак баъди фаъолияти 3 сола ва ба итмом расидани шартномаи ҳамкорӣ ба яке аз дастаҳои давлати Молдова ба ҳайси футболбози озод шартномаи ҳамкорӣ ба имзо мерасонад.